дуздии моли калони шохдор дар ҳудуди бозори чорвофурӯшии дӯстии ноҳияи Бобоҷон Ғафуров ҳолати ҷиноятиест, ки дар натиҷаи коркардҳои оперативӣ милитсия ошкор намуд. Дар ҷинояти мазкур ду сокини шаҳри Тарафшан ҳамчун гумонбар дастгир шуданд. кормандони шӯъбаи вазорати корҳои дохилӣ дар ноҳияи Бобоҷон Ғафуров шахсияти нафаронеро муайян намуд, ки бо услуби ғайримуқаррарӣ дар дуздии моли калони шохдор даст доранд, яъне онҳо ҳаракатҳои ҷиноятиро дар ҳудуди молбозор амалӣ намуда бе ягон истиҳола дар ҳузури одамон чорвои харид ё фурӯхташавандаро тасарруф мекарданд. шаҳрвандон Қаюмов Фурқат Абдусаидович ва Сайдуллоев Насрулло Назирович соли таваллудашон 2001 истиқоматкунандагони шаҳри Тарафшан давоми моҳи июн дар ҳудуди молбозори дӯстии ноҳияи Бобоҷон Ғафуров дар ду ҳолат моли калони шохдор, яке бо арчии 17 000 сомонӣ ва дуюми 11 500 сомонӣ арзиш доштаро тасарруф намуданд. ман Сайдуллоев Насрулло ки диққатӣ омадем бозор ҳама як одам иҷра дорем, молаша дидем, поидем, даромад рафт, дам 15 шиштем поида, соҳиба набурамад, сони мола гирифтем. дар асоси муроҷиати ҷарбдидаҳо ба мақомоти милитсия чорабиниҳои оперативии ҷустуҷӯӣ гузаронида шуда ба ҳаракатҳои ҷиноятӣ нуқта гузошта шуд. тавре гумонбарон нишондод медиҳанд чорвои тасарруфшуда забҳ ва дар намуди маҳсулоти гӯштӣ фурӯхта шуданд. ҳамат бозор омадем, як мол бастагӣ буд, ман хам нигоҳ кардам, ҳам гирифтем, мошин бор кардем, саравшан будем, куштем фурӯхтем. чӣ миқдор маблағи пули ба даст овардаи аз ҳамин коротон? 18 000. баъд пуле ба даст овардаро чӣ кор кардед? дар ширкати букмекерӣ бой додем. боздошти гумонбаршудаҳо Фурқат Қаюмов ва Насрулло Сайдуллоев барои идома наёфтани кирдори ба ҷомеа хавфнок аз ҷониби онҳо мусоидаткунанда бошад ҳам мақомоти милитсия аз шаҳрвандон даъват ба амал меорад, ки дар ҳифзи моликияти шахсӣ бепарво набошанд ва ҳатман аз чораҳои бехатарию муҳофизатӣ кор гиранд. айни ҳол нисбати гумонбаршудаҳо бо моддаи 244 кодекси ҷиноятӣ парвандаи ҷиноятӣ оғоз ва чораи пешгирӣ дар намуди ҳабс татбиқ шудааст.